тамошобинони иззатманд салом. ҳеҷ як кирдори хилофи қонун беҷазо нахоҳад монд. меъёрҳои қонун тазимгари адолати иҷтимоӣ, баробарҳуқуқи одамон, таъмини низому тартиботи озодӣ ва соҳибихтиёрӣ дар ҷомеа мебошад. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ аст, ки ин лаҳза оиди содир гардидани амалу кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок ва боздошту ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардидани гумонбарони ҷиноят барои шумо маълумот медиҳад. дар студия бо шумо мо рухсор таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба муҳтавои барнома. вуситои нашадор сарчашмаи содиршавии ҷиноятҳо. милитсия нашаҷалобонро дастгир карду аз онҳо миқдори махсусан калони вуситои нашадорро мусодира намуд. бо ҳамин намудаи нашаи ман 2 килое гирифта мақсади фурӯхтан гирифта ҳамин шаҳраки бӯстон ба ман рӯз кардам мода будум кормандоне шашум адем мана ҳамҷо дастгирӣ кардам. кирдорҳои бадахлоқӣ бо истифода аз эътиқоди динӣ. мӯйсафеди 76 сола бо ин ҷурм ба даст афтод. сокини 59 солаи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ манзили истиқоматии худро ба қиморхона табдил доду аз ин ҳисоб фоида ба даст овард. боздошти ғоратгар дар шаҳри бохтар. гумонбар телефонҳои ҷабрдидагонро ғорат кардааст. ҳаракати дағали ронандаи кироякаш боиси марги мусофираш гардид. главни дорога рост мерасем пропускаду накард гашт успед накардем задамаш. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. воситаҳои нашъатдор сарчашмаи содиршавии ҷиноятҳо буда манбаи асосии даромади гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткор ба ҳисоб меравад. панну фурӯши ин маводи заҳрогин аз хавфноктарин хатарҳоест, ки ба ҳаёту саломатии иқтисодиёту маънавиёт ва пешрафту тараққиёти олами башарият таҳдид менамояд. бо мақсади пешгирии муомилот ва интиқоли воситаҳои нашъатдор кормандони вазорати корҳои дохилӣ пайваста чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. ҷаҳиши оперативии кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар самти мусодираи воситаи нашадор боз як натиҷаеро ба даст оварда қасди ҷиноятии нашаҷалоби Ашадӣ Қурбонов Саймуддин Ҷонхонович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлонро барҳам зад. дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз гумонбаршуда Қурбонов маводҳои рангаи сафеди шишамонанд гирифта шудааст, ки ташхиси криминалистӣ воситаи нашадори намуди кристалл хулоса додааст, ки вазни холиси он 11 килою 150 граммро ташкил медиҳад. ҳамчунин аз борхалтаи гумонбаршуда 14 килою 955 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира гардид. вазни умумии мухаддароте, ки Саймуддин Қурбонов ба фурӯш баровард 26 килою 105 граммро ташкил медиҳад. ба маълумоти тафтишоти пешакӣ вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Саймуддин Қурбонов гуфтан ҷоиз аст, ки номбурда узви шабакаи трансмиллии нашаҷалобӣ аст ва аз соли 2009 дар асоси талаботи моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шуда ба муҳлати 24 сол аз озодӣ маҳрум мешавад ва моҳи декабри соли 2021 ба озодӣ баромадааст. он замон кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ӯ ба миқдори 160 килограмм воситаи нашадор мусодира намуда буданд. такрор намудани одати бад ва ба худ хулосаи зарурӣ набаровардан гумонбаршуда Қурбоновро бори дигар назди қонун сархаму дастбаста гардонид. ба ҳамин монанд дар ҳолати рецидив даст задан ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор Шарванд Зуҳуров Нозимҷон Норбутаевич соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро ҷавобгар намуд. гумонбаршуда, ки қаблан 5 маротиба бо ҷурми нашаҷалобӣ дар Тоҷикистон ва давлатҳои хориҷа суд шудааст, ин навбат низ кирдори ба ҷомеа хавфнокро содир намуда 2 килою 460 грамм воситаи нашадори намуди ҳашишро ба фурӯш баровард. ҳадафи ҷиноятии гумонбаршуда санаи 6 январи соли равон дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи минтақавӣ раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд пешгирӣ карда шуд. 20 сол умри ман дар ин турмаҳо гузашт. ман ҳамин бо хулоса накарда бо ҳамин ҷиноят ба даст задем. чӣ кор кардед, ки кормандои милитсияи навбат шуморо боздошт карданд? бо ҳамин намудаи нашаи ман 2 килое гирифта мақсади фурӯхтан гирифта ҳамин шаҳраки Бӯстон ба ман рӯз кардам монда будум кормандоне шашум адем мана ҳамҷо дастгирӣ кардам.
айни ҳол аз рӯи ҳарду ҷинояти нашаҷалобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. бо мақсади пешгирии муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъатдор ва моддаҳои психотропӣ кормандони милисия пайваста чорабинҳои мақсаднок ва амалиётҳои махсус доир менамоянд. новобаста аз ин бархе нафарони манфиатҷӯ барои ба даст овардани манфиат аз роҳу воситаҳои гуногун истифода мебаранд. бо доир намудани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони раёсати огонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ ошкор намуданд ки фурӯшандаи дорухонаи кӯчаи Абдураҳмон ҷомии шаҳри Душанбе Ғоибов Диловар Сайфиддинович ҳабҳои психотропиро бе дорухати духтур ба ҷавонону наврасон ва гирифторони бемориҳои нашъамандӣ ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст овардааст. санҷиш муайян намуд ки номурда барои ба фурӯш баровардани чунин ҳабҳо иҷозатномаи махсуси мақомоти дахлдорро надорад. ҳамзамон Ғоибов Диловар маълумоти тиббӣ надошта ба чунин фаъолият машғул гардидааст. мавриди зикр аст ки ҳабҳои психотропӣ ба рӯҳу равон ва саломатии инсон таъсири зишт дошта танҳо бо дастури табибон барои доираи муайяни беморон тавсия дода мешавад. вобаста ба ҳолати ҷой дошта нисбати Ғоибов Диловар бо дастрасии моддаи 128 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда номурда ҷаримабандӣ карда шуд. кормандони шӯъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон як нафар пешсудшударо бо гумони даст доштан дар 4 ҳолати содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир намуданд. гумонбаршуда телефонҳои мобилии шаҳрвандонро мавриди ғорат қарор додааст. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. имрӯзҳо боиси таассуф аст ки бархе аз ҷавонон ба ҷои дониш андохтану соҳибкасб гаштан даст ба амалҳои хилофи қонун задаву ҳаёти худро барои ҳамеша доғдор менамоянд ва бо ин амалҳои зишти хиш ба мардум зарари моддию маънавӣ мерасонанд. аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар асоси аризаи чанд нафар аз шаҳрвандон оиди аз тарафи шахси номаълум тасарруф шудани телефонҳои мобилӣ ва маблағҳои пулияшон бо баргузор намудани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар муддати кӯтоҳ гумонбари ин кирдорҳои ҷиноятӣ дастгир гардид. ин нафар Аслонов Тоҷиддин соли таваллудаш 1999 сокини ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мебошад ки пеш бо моддаҳои 244, 247 ва 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. чӣ тавре ки муайян гашт номбурда шаҳрвандонро дунболагирӣ намуда дар ҷойҳои камодам телефонҳои мобилӣ ва маблағҳои пулии сокинонро тасарруф намудааст. ҳангоми пурсиш гумонбар ба кирдорҳои ғайриқонунӣ содир кардааш ба пуррагӣ иқрор шуд. соли 2017 бо моддаи 248 қисми 2 кодекси ҷумҳурии Тоҷикистон азоди маҳрум бо муҳлати 5 сол 2 моҳ 2 солу 2 моҳ 3 рӯз 6 авши 2019 28 октябр 7 январи соли 2022 ба шаҳри Бохтар омада даст ба ҷиноят задам аз кирдори худ пушаймон аст. дар шӯъбаи тафтишоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон нисбати Аслонов парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. бо назардошти афзоиши кирдорҳои бадахлоқӣ бо истифода аз эътиқоди динӣ ки аз ҷониби сеҳргарон бештар ба мушоҳида мегардид дар боби ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи алоҳида 142 иловаи 1 яъне алоқаи ҷинсӣ ва дигар ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ё ҳаракатҳои бадахлоқона бо истифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ворид карда шуд. мутобиқи моддаи мазкур барои чунин кирдор ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 3 то 10 сол пешбинӣ шудааст. кормандони шӯъбаи дуюми раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ чунин як далелро дар шаҳри Ваҳдат ошкор намуданд. ҳамкоронамон дар ин хусус гузориш таҳия намуданд. хурофотпарастӣ баъзе аз шаҳрвандон боис шудааст ки баъзе ба ном мулло вале дар асл ягон тасаввуроти диние надоранд бо истифода аз эътиқоди ботил сеҳру ҷодуро омили даво кушоиши кору мояи тақдиркушоӣ гуфта на танҳо молу маблағи шаҳрвандони корафтодаро бо фиреб аз они худ мекунанд, бадтар аз ин аз ҳиссиёти шаҳвонӣ низ истифода мекунанд. чунин бадахлоқӣ ки бевосита боз аз номи дин ва эътиқоди динии шаҳрвандон ба вуқӯъ омадааст воқеан ҳам нанговар аст. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти ромити деҳаи навободи шаҳри Ваҳдат шаҳрванд Муҳаммадалӣ Назарови 76 сола дар манзили зисти худ фаъолияти манфиатхоҳии хусусияшро бо истифода аз дин пеш мебурдааст. чун бадахлоқии ин нафари гумроҳ
تحت نظارت اپراتیوی قرار داده شد. واقعا هم کارکردهای اپراتیوی کارمندان شعبه دوم ریاست کوفتکوی جنایتی وزارت کارهای داخلی آشکار ساخت که محمد علی نظرов با استفاده از مکر و نیرنگ نه دین به اشیا و جسمها گویا آیت‌های را می‌نویسد که روزگار و تقدیر انسان را کلاً بهتر می‌کرده باشد. چیکار کنم؟ آخرین آقا رو میخونم خرابه کن همه دیگه در پیش خود می‌رفتن. اما اصل عملکرد این گمانبر قانع کردن طلبات نفسانی و شهوانی بوده است و بس. کارکردهای اپراتیوی ثابت کرد که نظرov به واسطه بانوان کار افتاده را به خود مایل کرده در این زمینه با راه باورکنانی و سوء استفاده از دین عملهای زشت را انجام میداده است. از نظرگذرانی منزل زیست، کتاب‌های استفاده شونده و نوارهای اپراتیوی نسبت گمانبر آشکار گردید که آن همه معلومات‌های وارد گردیده اپراتیوی واقعا هم نسبت نظرov تصدیق خود را یافتند. بنابر رعایت معیارهای اخلاق و گوناگون بدن سن و سال تماشابینان برنامه ضرور نمی‌حسابیم که نوارهای بداخلاقانه این گمانبر را منظور نماییم. از کل شهروندان بخصوص بانوان احترامانه خواهش می‌نماییم که به مکر و نیرنگ‌های شخصان تصادفی از جمله سحرگر و فالبین‌ها باور نکنند. در ترکیب چنین فعالیت مردم فریبانه تنها منفعت مالی و نفسانی سحرگران پنهان است. کسی بجز شما دیگرگون سازنده روزگار و وضع خانوادگیتان نیست. بنابر حالت‌های جای داشته اهل جامعه را ضرور است که در صورت موجود بودن فعالیت چنین نفران منفعت‌جوی دین و مذهب در محل و شهرک‌ها سری وقت به مقامات میلیسیا خبر دهند. در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر وحدت نسبت گمانبر محمد علی نظرov با ماده 142 علاوه 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیش آن ادامه دارد. برای به دست آوردن درآمد مفت نفران منفعت‌جوی به عمل و کردارهای نامطلوب دست میزنند. یک نفر ساکن 59 ساله ناحیه عبدالرحمن جامی منزل استقامتیش را به قمارخانه تبدیل داده و قماربازان شرایط فراهم آورده است. کردارهای غیرقانونی او از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه مذکور آشکار کرده شد. امروزها در برابر شرابخواری و نشأمندی قماربازی نیز مشکل و نگرانی برای جامعه به بار آورده است. بعضا از اشخاص دیده و دانسته که تشکیل و نگهداری قمارخانه اشتراک در این بازی ها غیر قانونی می باشد باز دست به عمل های خلاف قانون می زنند. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه عبدالرحمن جامی ضمن پیشبرد کارهای اپراتیوی جستجویی سنه 15 ینوری سال جاری ساعت های 22:40 غلام فروزی بای سال تولدش 1963 ساکن جماعت دهاتی افتخاری ناحیه مذکور را هنگامی در خانه استقامتیش که حجره مخصوصی را برای تشکیل گذراندن قماربازی آماده نموده بود با 7 نفر دیگر مشغول بازی بودند دستگیر نمودند. اینها یوسف اولوغبک، کریمов سفربek، حسنov علیمجان، اشمرادov شاه محمد، نارقلov خالنظر، علیمov کریم و تاشپولاتov یعقوب ساکنان ناحیه عبدالرحمن جامی می باشند. در هفته تفتیشات معین کرده شد که غلام فروزیبای دیده و دانسته به کردارهای غیرقانونی دست زده برای به دست آوردن مبلغ مفت نفرانی در بالا ذکر شده را به قماربازی جلب نموده با راه مکر و فریب در یک شب از آنها از 200 تا 300 سامانیشان را از آن خود می کند و به منفعت شخصیش صرف می کرده است. این زمان نسبت گمانبر در شعبه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه عبدالرحمن جامی پرونده جنایتی با ماده 240 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. اینچنین هنگامی گذرانیدن چاره‌های فوری و جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه جامی ساکن ناحیه مذکور نظرov مرادعلی سال تولدش 1991 که از 25 نوامبر سال 2021 با ماده 244 قسم 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان در جستجو قرار داشت دستگیر کرده شد. دزدی یعنی تصرف نهانی مال و ملک غیر جنایت به مقابل مالکیت محسوب یافته صادرکنندگان آن با این کردار زیان‌آوری خود به جمعیت و شخصان علاهیده ضرر اقتصادی می‌رسانند. در ناحیه قبادیان از جانب کارمندان میلیسیا یک نفر جوان با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر گردید. دستگیر شده به طور غیرقانونی و پنهانی به منزل استقامتی ساکنان ناحیه وارد شده مبلغ‌های پولی صاحبخانه‌ها را تصرف کرده است.
маблағи муфти ба даст омад аз ҳисоби кирдорҳои зиш нафарони ҷиноятпешарон аз ҷомеа ва оила сархам менамоянд. ду нафар аз сокинони ноҳияи қубодиён Умбар ва Ситора ва Ҳакима Файзалӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур бо ариза муроҷиат намуданд ки шахсони номаълум бо тариқи пинҳонӣ аз манзилҳои истиқоматиашон маблағҳои пулияшонро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зимни ба роҳ мондани чораҳои фавриву ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия як нафар сокини ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбар дастгир карда шуд. дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки Шоназаров Обиҷон соли таваллудаш 1999 даст ба дуздии маблағҳои сокинон задааст. шабона санаи 28 декабри соли 2021 дар фурсати барояш муносиб дар ҳолати набудани соҳибхоназан Умбара ва Ситора вориди манзили истиқоматии ӯ гашта аз дохили ҷевон маблағи 7700 сомони пули нағдод тасарруф менамояд. боз ӯ такроран санаи 1 январи соли равон соатҳои 1 шаб вориди манзили истиқоматии Ҳаким Файзалӣ гашта аз болои ҷевон 4450 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ки бо ин кирдорҳояш ба шаҳрвандон зарари ҷиддӣ расонидааст. ҳолати ба меён омада баёнгари он аст ки ҳеҷ як амали хилофи қонун беҷавобгарӣ намонда парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта хоҳад шуд. шаба хонаи мардум дузда мерафтан соати 1-2 мерафтан сум дошта сума мегирифтем биромадам меомадам хона. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи қубодиён нисбати Шоназаров Обиҷон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. тасодуфан пахши пиёдагард аз ҷониби ронандаи воситаи нақлиёт кирдорест ки аз беэҳтиётӣ содир гардидааст. хеле таассуфовар аст вақте ки ронанда баъди пахши роҳгузар ҷои расонидани ёрии аввалин дидаву дониста фирор менамояд. аз ҷониби дигар чунин рафтори ронанда ҷавобгариро дар назди қонун вазнинтар менамояд. дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ронандаи автомашинаи Тамғаи Мусо як нафар пиёдагардро пахш намуда аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. дар натиҷа баъди ба беморхона интиқол додан ҷабрдида дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши навбатӣ. баъди дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ ҷои ҳодисаро тарк намудани ронанда амали ноҷавонмардонаест ки аз хислати инсондӯстӣ надоштани ронанда дарак медиҳад, зеро бо расонидани ёрии аввалини тиббӣ ё дастрас намудан ба нуқтаҳои табобатӣ мумкин аст нафари дучори садамагаштаро аз марг наҷот дод. чунин ҳолатҳо аксаран зимни пахши пиёдагард мушоҳида мешавад. масалан санаи 8 январи соли равон тахминан соати 20 шаҳрванд Абдуллоев Алишер Қурбонович соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи деҳаи Сори ҷамоати деҳоти Моғиёни шаҳри Панҷакент дар роҳи нақлиётгарди деҳаи мазкур дар ҳолати доштани ҷароҳати ҷисмонии гувоҳидиҳандаи пахши нақлиёт дарёфт карда шуда ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони милитсия бо изи гарм муайян карда шудааст ки ронандаи воситаи нақлиёти Тамғаи Мусо рақами қайдии давлатиаш TG 1221 NA02 Халилов Дилшод Ҷовидонович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи деҳаи Сор дар ҷинояти мазкур гумонбар дониста мешавад ки аз сабаби риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ дучори садама шуда бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарӣ ҷои ҳодисаро тарк менамояд. кӯмак расонидан ба ҷабрдида гуноҳи ронандаро сабук мегардонид, аммо ӯ чунин хислати инсондӯстиро нишон надодааст ки дар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 127 дар хатар мондан ва 212 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ки боиси марги инсон гашт парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. таъиноти ҷазо дар намуди маҳрум шудан аз озодӣ ронандаро таҳдид мекунад. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ аз худбоварии ронандаи камтаҷриба пиёдагард зери нақлиёт ҷон дод. санаи 12 январ тахминан соатҳои 18:50 ронандаи воситаи нақлиёти Тамғаи Opel Astra Раупов Фарҳод Нозимҷонович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри дуюми роҳи нақлиётгарди Ғафуров Хуҷанд ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Дадабоева Мавлуда Ҷумабоевна соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки аз тарафи чап ба рост мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. бо манзури ин матлаб аз ҳама иштирокчиёни ҳаракати роҳ хоҳиш ва талаб карда мешавад ки
қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя намуда ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд, зеро ҳаёт неъматест ки барқарор намешавад. тамошобинони иззатманд, дар ин қисмати барнома боз оид ба як садамаи нуқши нақлиётӣ ба шумо хабар медиҳем. ронандаи автомашинаи тамғаи Hyundai Solaris рақами қайди давлатиаш 9361 TT05 Абдуғаффор Ғафуров сокини шаҳри Душанбе ки ҳамчун кироякаш фаъолият мекард, ҳангоми гардиш дар чороҳҳои назди филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев қоидаи ҳаракати роҳро дағалона вайрон карда ба автомашинаи тамғаи Mercedes-Benz таҳти идораи Ҳафиз Эмомов қарор дошт бархӯрдааст. дар ин бархӯрд як нафар мусофири автомашинаи кироякаш бинобар сабаби ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ гирифтан ҳангоми ба беморхона интиқол додан дар роҳ фавтидааст. оид ба ин ҳодисаи нохуш таҳқиқ идома дорад. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор, кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаҳои тиббии ҳудуди шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳӣ ва чорабиниҳои профилактикӣ доир намуданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия гардидааст. дар асоси нақшачорабиниҳои сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, ин навбат корҳои назоративу дастурдиҳӣ дар ҳудуди муассисаҳои тандурустии мамлакат ба роҳ монда шуд. нахуст корҳои назоратӣ дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ гузаронда шуд. аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар навбати аввал тадбирҳои соҳавӣ дар беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои пӯст доир шуд. тавре маълум гардид, қоидаҳои бехатарии сӯхтор дар ин муассисаи тандурустӣ дар сатҳи зарурӣ ташкил шудааст ва иншоот бо воситаҳои аввалин дараҷаи оташнишонӣ таъмин мебошад. баъди гузарондани тадбирҳои соҳавӣ дар иншооти мавриди назар аз ҷониби нозирони хадамоти давлатии оташнишонӣ бо кормандони муассиса корҳои фаҳмондадиҳӣ ва омӯзишӣ гузаронда шуд. зимнан ба хотири омода будан ба ҳодисаҳои эҳтимолии сӯхтор ба онҳо тавсеяҳои судманд дода шуд. ҷои таъкид аст ки чунин тадбирҳои омӯзишӣ дар корхонаву ташкилоти гуногун таъинот пайваста аз ҷониби кормандони ин ниҳоди соҳавӣ гузаронда мешавад. дар идомаи фаъолияти кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор дар маркази саломатии шаҳрии рақами 11 гузаронда шуд. тавре маълум гардид, аз ҷониби масъулини ин муассисаи тандурустӣ ба риояи қоидаҳои зидди сӯхторӣ чандон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир нагардидааст. ҳамин аст ки зимни чорабиниҳои назоратӣ камбудиҳои зиёд ошкор гардид, аз ҷумла хатҳои интиқоли барқ ва воситаҳои барқтақсимкунӣ хилофи шартҳои техникӣ гузаронда шудааст. ҳамзамон воситаву асбобҳои зиёди барқӣ дар ҳолати ғайристандартӣ қарор дошта, оддитарин қоидаҳои хоси истифодаи он аз ҷониби масъулин риоя карда намешавад. нисбат ба бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта аз ҷониби нозирон ба масъулон дастур дода шуд ва қисмати бештари он сари вақт ислоҳ гардид. ҳамзамон бо истифодаи воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ аз ҷониби кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ корҳои омӯзишӣ гузаронда шуд, зеро бархе кормандон истифодаи онро то ба ҳол намедонанд. дар ин замина дигар тавсеяҳои муфид низ ба кормандони ин муассисаи тандурустӣ пешниҳод гардид. ҳолати қоидаҳои бехатарии сӯхтор дар муассисаи давлатии беморхонаи шаҳрии кӯдаконаи бемории сил низ ба талаботи мавзӯъ ҷавобгӯ нест. зимни фаъолияти кормандони хадамоти зиддахл маълум шуд ки дар самти пешгирии ҳодисаҳои нохуш чораҷӯии зарурӣ сурат нагирифтааст. ҷумакҳои об барои кормандони ин бахш ҷавобгӯи талабот намуда, дар бархе ҳуҷраҳои ёрасон маводи пластикии зуддаргиранда истифода шудааст. сипари оташнишонӣ низ пурра бо асбобҳои зарурӣ таъмин нест ва оташхомӯшкунакҳои он муҳлати истифодаашон гузаштааст. дар самти истифодаи хатҳои барқ низ бархе камбудиҳо ошкор шуд. вобаста ба ҳолатҳои зикршуда ба масъулин амрномаҳои мақомоти назорати бехатарии сӯхтор ирсол гардида, барои иҷрои саривақтии он муҳлат муқаррар гардид. ҳамин гуна чорабиниҳои маҷмӯии соҳавиро масъулини сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар дигар муассисаҳои тандурустӣ низ гузаронданд, то ки омилҳои мусоидаткунанда ба сӯхтор саривақт бартараф гардад. риояи меъёрҳои қонун омили тартибу низом ва суботу оромии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. бо умеди таҳсиятиву рӯзгори осудаи ҳар як сокини кишвар ва итоат ба талаботи қонун барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ инҷо ба анҷом расид. хайр то барномаи дигар.